ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар инҷо навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст бардор Mercedes-Benz C-класса, ки классикаи соли бароишаш 1998 солаи хобсилишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, гази евро 4 дорад, объем мотораш 1.8 литр, коробкаш механика, ки мошин мека дар ҳолати хуби беҳтарин қалби мошин полни худ объем ничай дӯстон. мошин мека 4 та воланои пачка, 4 та диска, электропакет, салон, кондиционер, 8 моҳи дига мека ҳуҷҷат дорад дӯстон азиз, ки мошинча полни худ яъне 100% мега комплектация полни классика, яъне ки ягон расход надорад. мега мошин самбуфер ҳама чиз оригинал аз худаш ягон ҷош задагӣ пӯшидаги надорад. мега чӯ хайбо аниқ када мегирен. мошин дар ноҳияи шаҳри нав айни ҳол нархаш 60,000 сомон, ки бозам савдо ва муомила мекунем. мега дар назди капоти мошин бардорон, яъне ки бухай дига аниқташа аз ин рақам поёмда мегирен. аз шумо хоҳиш меонад ки фақат лайкотона монда гирем ва шумо чӣ мошине ки дар кора нависед, албатта мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардор Daewoo Tico аст, ки соли бароишаш 1998 сола сӯзишвориш бензини холия, ки объем мотораш 4 литр, коробкаш механика аст. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. ами як нарӯшка агар хоҳем краска мекунем, нахоҳем мега дига мотораш 100%, 4 та планои 60%, дискаҳои худаш, магнитофон, салон тоза аст, яъне ки раднои краска хел сафедаи мошинчика мега мошинча чотка мега бе ягон камбудӣ. ами як краска ки бо зури баъд нашоед накунен, ами хела меша ҳаракада. мошин дар шаҳри душанбе мега айни ҳол нархаш 14,000 сомон, ки бозам савдо ва муомила мегирем. мега дар назди капоти мошин кадоме ки мехарад мега акимат рама нав мотор тоза мега соҳибшон дӯстон. ва кадоми шумо агарам хеле мошинчаи арзон, ки мехали Daewoo Tico лозим бошад, метавонед ки дар рақамҳо поёмда занг занед, маълумоту пурраша аз ҳамин рақамҳо гиред. марҳамат. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардор Opel Vectra аст, ки соли бароишаш 1994 солаи сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика аст, ки мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 та балонои нормали мега средни сода аст, 4 та калпакои худаш, салон нормали, магнитофон, раднои краска мега мошин мега срочна бо нархи арзон фурӯхта мешавад. бардор хайбо аниқ када мегирем. мошин дар ноҳияи Данғараи айни ҳол нархаш 19,000 сомон, ки бозам савдо ва муомила мекунем. мега бардор хайбо аниқ када мегирем, яъне ки диска ҳам дошта, дискаҳои рамашка, мошинча 100% мега рост гап маълумоташ бисёри бад нест. хайбо кадомтон мехаред як бор диққатишон гап мезанед, камбудиша мепурсед, ки камбудиша ягон чӣ гуфтагӣ нест. 19,000 сомон бо савдо мешавад, яъне ки хай занг занед бо маълумоти пурраша гирен. аз шумо хоҳиш меонад ки фақат лайкотона монда гиред ва силкаи видеонавори моро подлиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардор Opel Astra F аст, ки дар кузофи караван соли бароишаш 1998 сола мега соҳибшон. хобсилишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад, объем мотораш 1.6 литри простой, коробка механика аст, ки мега мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. раднои краска 4 та балонои қариб ки 70-80% мега соҳибшон, дискаҳои худаш, магнитофон, салон тоза мега мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. хайбо аниқ кадам мегиред, мошин мега бе камбудӣ. мошин дар ноҳияи Конибода айни ҳол нархаш 25,000 сомон, ки бозам савдо ва муомила мекунем. мега ки 98 сол буда бардор хай нархаш беҳад арзон аст. хайбо аниқ кадам дар ноҳияи Конибода мая. хоб рақамошо дар поини видео аст. ба катоби шумо агар маъқул аст, агар ки ҳамин ноҳияи Конибода агар ки наздик бошед, агар рафтатонед, метавонед ки мошини арзона мисол бо қатшо савдо када гирем, беҳтарин мошин аст. хайбо аниқ мекунем. марҳамат, занг занедша. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардор Hyundai Starex, ки мошини мусофиркаш чӣ хеле ки шумо дар комментария хоҳиш мекарден. соли бароишаш 2001 сол аст, сӯзишвориш дизел мега соҳибшон, объем мотораш 2.4 литр, коробкаш механика, ки мошин мега дар ҳолати хуби техника мега як донат
сурат дошта, дигар надошта, ки ба шумо маъқул бошад, бо муки барои шумо гирифта роҳӣ кунанд дӯстон. 4 диска, 4 балони миёна, салонш ҳам нормал нестода мегӯяд, магнитофон радной краска мегӯяд, мошин 100%, яъне ки маълумотҳои 100% гуфтагӣ неста ба мо. Хай бо муки ки ягон аниқ қадам мегирем, барои ки агар камбуд медошт мегуварем, мо нагуфтиям. Мошин дар нои айни бардо тарафи хуҷандаш айни, хай бо аниқ мекунем, нархаш 20000 сомон, ки боз мегӯяд амирам кам таридга муомила мекунем аз 20000 сомон, бозам муомилаш 2001 сол аст бардо. рақамошо дар поини видео мондаги ҳастам, марамат занг занед, дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо гирен. шумо агарам хали мошини фурӯшӣ хона, замин, квартира дошта бошед барои фурӯхтан, метавонед ки маълумоти пурраша қатъи суратош дар номери имо ба ҳисаб роя кунем. Дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст баъдро бояд тага ҳаст Mercedes-Benz C-класс сечка соли барои 6 1998 соле. хобсудишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад, абё мотораш 2 литр гуфтаги аст, коробкаш механика аст, мега мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега элеганс аст, хай объем небард аниқ гуфта нагуфтиян, хай бо аниқ мекунад 4 та балони 80 4 та диска элеганс консоле дорад, мега кор мекунад, обогрев сиденьям дорад, мега соҳибшон радной краска мошинча мега чотка мега срош расул малаконе бо нархи арзон мефурӯшем. мошин дар шаҳри Душанбе дар пойтахти айни ҳол нархаш 58000 сомон, ки боз кам таридга муомила мекунем, мега яъне ки дар назди капоти мошин хай кадоме ки мехоҳад арзон, яъне ки дар назди мошин беҳуда занг назанем, мега соҳиб фақат одамони харидор муомила дорад дар шаҳри Душанбе бардро. рақамошон аст, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг занед, яъне ки бо аз худашон пурсед камбудоша, фақат одамони харидор аз шумо хоҳиш одамони харидор гуфтага фақат. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардорум ва аз 2107 молодёжин аст, ки соли барои 6 2000 соле ки сӯзишвориш бензини холия мегад соҳибшон. абё мотораш 6 литри простой, коробкаш механика, ки мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошини 4 та балони 60%, дискаҳои худаш, ягон чашкаоша, рулавоиша, ягон ҷош мега задаги варид надорад, мега соҳибшон. хай бо аниқ қадам мегирем, мошин мега тоқа бензини холӣ кади гаштагиай радной краска мега дӯстон, яъне ки мошинча 100% мега савдои мондагиш мега дар назди капот мега бо нархи арзон срочно мефурӯшем. хоб мошин дар ноҳияи Мастчоҳ қарор дорад, нархаш 6500 сомон, ки боз муомила мекунем мега дар назди капоти мошин мега дӯстони азиз, ки ин соли 2000 сола беҳад бояд арзон аст мошинча. хай бинед агар ки харидатон наздик бошад рафта бинед ва савдо кардани мошинча 100% марҳама. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардор Opel Astra J аст, ки соли барои 6 1999 сола мегад соҳибшон, абё мотораш 6 литр сӯзишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад. хоб коробка механика аст, мошин мега ҳолаташ 100% 4 та, яъне ки балонҳои нормали мега 70%, яъне ки дискаҳои худаш, салон тоза. хоб дӯстони азиз, хай маълумотш бисёртар нест, аз худашон мегирем, барои ки мошин беҳад бад арзон аст, кадомтон мехаред мошин фақат дар ҳолати хуб гуфтаги тамом ҳамин қадр маълумот яъне ки додаги ҳастанд. мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 32000 сомон, ки мегад бо савдо мекунем мега дар назди капоти мошин бардорон. хай бо дар рақамҳо 4 та дискаҳои сиёҳ ҳам дошта, метавонед ки дар рақамҳои поимода занг занед, бештар маълумотша гирен. аз шумо хоҳиш мемонад ки фақат лайкотонро монда, агар имкон дошта бошед ҳамин ссилкаи видеонавори моро дар имо ватсаптон поделиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардор Daewoo Nexia аст, ки свети серебристи соли барои 6 1995 соле сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, абё мотораш 6 литри простой, коробкаш механика аст, ки мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 та балон, яъне ки 60%, салончаш тоза, магнитофон радной краска, мошин мега дар ҳолати хуби техника мега бе ягон камбудӣ. хай баъдро кадом мошине ки шумо мехарем бо занг зада хутон якборга аниқ кунед аз соҳибошон, ки хай бо гуфта намешавад. мошин дар шаҳри Бохтара, дар шаҳри Қурғонтепа айни ҳол нархаш 12000 сомон, ки бозам мегад савдо ва муомила дар назди капоти мошин мекунем мегад соҳибшон дӯстон. хай бо дигар маълумотша мегирен. шумо агарам хали мошини фурӯшии хона, замин, квартира, магазин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, метавонед ки маълумоти пурраша қатъи суратҳои оригиналаш дар номери имо ватсап роя кунем. дар видеои оянда фурӯшда реклама чотка дар ютубда мепартоҳем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардор Mercedes-Benz C-класс сечка простой свети сафедаш соли барои 6 1995 сола ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, абё мотораш 8 литр, коробкаш механика мега мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
мошин мегӯяд 4 та балоно, яъне ки среди нормалия мегӯяд, мошин мегӯяд элеганса мегӯяд, соҳибшон 4 та компакои радноиш, яъне ки салоншам тоза, магнитофон оригинал аз худаш. хоб яъне ки мошин мегӯяд дар ҳолати кория мегӯяд, номерашам транзитае, сароша мегӯяд бо нархи арзон када фурӯхташа мегӯяд, бо муомила мекунем мегӯяд камтари дига. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 30,000 сомония, ки боз мегӯяд камтари дига муомила мекунем мегӯяд дар назди капот бисёр буда камтари муомила мешавад дӯстон. ба кадоми шумо гар хеле мошин маъқул аст, мошинчаи арзон аст, сечка элеганс буда, метавонед дигар маълумотро аз рақамҳои поёнда гиред. мошини фурӯши навбатӣ аст баъдро ваз 2106 молодёжный аст, ки соли бароишаш 1987 сола сӯзишфурӯш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 1.6 литри простой. коробкаш механик аст, ки мега мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега 5 та балонои пачка дорад, мега 4 та балонои ҳозир аст, яга бо запаскашам мега пачка мега соҳибшон 1 сола ҳуҷҷатам қатиш дошта мега сароша мега мефурӯшад бо нархи арзон, ки скамейкош бо скамейкои яъне оригинал аз Opel чизи аст бардо хай бо худ анихада мега мошинча чотка магнитофонаш кор мекунад. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 11000 сомония, ки бозам мегӯяд муомила ва савдо мекунем дар назди капоти мошин, фақат одамони харидоре ки чотка аниқ бошанд мегӯяд. дӯстони азиз, хай бо худтон бинед, нархаш 11000 сомон савдо мешавад. ба кадоми шумо гар хеле мошин маъқул аст, рақамҳошон дар поёни видео маромад занг занед, маълумотои пурраша фақат аз соҳиби мошин метавонед гирем. аз шумо хоҳиш мекунам фақат лайки бепула як дона монданг дастгиритона фаромӯш накунед. мошини фурӯши навбатӣ аст баъдро Opel Astra F аст, ки дар кузови хечебек соли бароишаш 1993 сола мегӯяд, соҳибшон объем мотораш 1.6 литри простой, сӯзишфурӯш бензин газ ҳардаш кор мекунад. коробка механика ҳамаш 100% мега 4 та дискаҳои молодёж, 4 та балонои 80% нав мега қариб ки нав гирифтага мегӯяд, соҳибшон салон тоза, 2 моҳи дига ҳуҷҷат, 4 моҳи дига тонировка, самбуфер, магнитофон, салоншам нормал, чихол ҳамаш 100% мега мошин мега транзитае, яъне ки ягон камбудӣ надорад мега соҳибшон хел маълумот пешниҳод кардагӣ ҳастанд. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 25000 сомония, ки бозам мега камтари дига муомила ва савдо мекунем мега дар назди капоти мошин савдои хушрӯ мекунем мега срочна сум наркуда бардон. ягон маълумотш агар ки ба шумо фаҳмон набошад, метавонед ки дар рақамҳои поён буда занг занед, боз қадишон савдо кунед, муомила кунед, ё ки дигар маълумоти пурраша аз худашон гиред. 25000 сомония, ки ҳуҷҷат, тонировка, самбуфер, балонош ҳамаш қоидави маромад. дӯстони азиз, дигар маълумотша худтон занг зада гирен. як бор такрор шавад, агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯшӣ дошта бошед, ё ки замин, ё ки хона, ё ки квартира, магазин, помещение чизе ки набошад, дар номери имо ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда реклама мебинем. ин буд 12 мошини фурӯшӣ. То видеои оянда.